расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 килограмми UFC дуюм рақами рейтинг Пётр Ян бо рекорди 18.5 зидди 13-ум рақами рейтинг Маркус Маки бо рекорди 10.1 рӯзи 26 июл дар Абу-Даби дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. довталаб барои камарбанди вазни 61 килограмми UFC Шон Омели боварӣ дорад ки рақиби худ Мераб Двалишвилиро мешиканад. биёед суханҳои Омелиро гӯш мекунем. дар ҳар як лагери тамринӣ ман инкишоф ёфта истодам ва ин дафъа лагери тамринии ман хеле дароз буд ки дар он мо кори зиёд дар греплинг кардем. вақте ки ту бо ягон кор 5-6 рӯз дар як ҳафта машғул мешавӣ, ту беҳтар мешавӣ. таваҷҷӯҳи ман дар мера буд, дар гӯштин хуб шудан ва ман аниқ ин корро кардам. ман дар 3 раунди аввал ғолиб мешам ва баъд дар 2 раунди боқимонда ман Мерабро мешиканам ва ӯро мағлуб мекунам. ман медонам ки Мерабро шикаст дода метавонам. ӯ ба худ зарбаҳоро сар медиҳад ва ман боварӣ дорам ки ӯро ба нокаут равон карда метавонам. ҳамчунин боварӣ дорам ки агар ки муҳориба тамоми 5 раунд идома диҳад, ғолиб шуда метавонам, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунем ки реванш байни Шон Омели ва Мераб Двалишвили аллакай рӯзи 8 июн дар турнири UFC 316 мегузарад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дар якум муҳориба Мераб бо қарори доваро пирӯз шуда чемпиони нав шуда буд. акнун бошад Омели камарбанди худро баргардонидан мехоҳад ва оё ӯ ин корро карда метавонад ё не, аллакай рӯзи 8 июн мефаҳмем. тобови ҷангвари вазни сабук UFC Педи Пимбле дар визофи Арманд Царукян ҷавоб дод. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Арманд Царукян ба ягон кас шавқовар нест. одамон муҳорибаи маро зидди Ҷейсон Гейҷи дидан мехоҳанд. ҳама медонанд ки муҳорибаи ман бо Гейҷи муҳорибаи дурахшон мешавад. Царукян одами паст аст ва ба ғайр аз ӯ дар рӯйхати довталабон боз ман ва Гейҷи қарор дорем. ба ман як ғалабаи дигар дар кор аст, то ин ки ман барои камарбанд ҷангум. ин чиз доимо ҳадаф буд ва ин ягона ҳадафи мост, гуфтааст Пимблед. ва Царукян бошад ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. аз аввал маълум буд ки ту суханҳои беҳуда гуфтӣ ва ният надоштӣ ки онҳоро дар кор тасдиқ кунӣ. карьераи ту дар UFC бо дастгирии онҳо сохта шудааст. хайп ва роҳи кӯтоҳ ба қулаи баландӣ, навиштааст Царукян. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, дар ҳақиқат Пимблед визофи Арманд Царукянро қабул накард, лекин пеш аз ин эълон карда буд ки барои чунин муҳориба омода аст ва рақиб аз топ 5 мехоҳад. ба фикри худи шумо дӯстон, сабаби розӣ нашудани Пимблед дар чист? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. чемпиони вазни нимёнаи UFC Ҷек Дела Мадалена тасдиқ кард ки рақиби навбатии ӯ Ислам Махачев мешавад. рақиби навбатии ман Ислам Махачев мешавад. ман ин чизро ба боварӣ мегӯм ва ин муҳорибаи хуб аст, чунки ман аз ӯ қасдии Волкановскиро гирифта метавонам. муҳориба дар куҷо мегузарад ман намедонам. UFC ният доранд ки ба шаҳри мо Перт биёянд, аммо дар ин ҷо ба фикри ман турнири майда мегузаронанд. ман маълумоти пурра надорам, барои ҳамин интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Мадалена. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, чемпион тасдиқ кард ки зидди Ислам Махачев меҷангад, лекин дигар ҷангвари вазни нимёна Хоаким Бакли бо ин чиз розӣ нест ва ӯ чунин суханҳо гуфт. ислам Махачевро ба ман диҳед, муҳорибаи мо махсус мешавад. ӯ фарзанди кӯҳистон аст, ман бошам фарзанди кӯчаҳои шаҳр. ба назари ман ӯ барои ҳамаи ҷангварони вазни нимёна хатарнок аст. ӯ дар замин бақувват аст ва дар стойка худро хуб ҳис мекунад. дар вазни 77 килограмм ӯ худро хуб ҳис хоҳад кард. оё Ислам арзанда ҳаст ки дарҳол барои камарбанд ҷангад ё не? Не, ягон кас пеш аз ман набояд ки барои камарбанд ҷангад. махсус ин чиз ба шахсе тааллуқ дорад ки дар ин вазн ҷангвари нав аст, гуфтааст Бакли. ногуфта намонад ки худи Хоаким Баклиро муҳориба зидди Камару Усман аллакай рӯзи 15 июн интизор аст ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night мешавад. ва агар ки ӯ Камару Усманро шикаст дода тавонад, пас яке аз довталабон барои камарбанд шуда метавонад ва дар оянда зидди Мадалена ё ин ки Махачев барои камарбанд ҷангида метавонад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.